ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми дур аз ватан ва мардуми сарбаланди тоҷик. Дӯстон, имрӯз 17 феврали соли 2026 бениҳоят як навори ҷолиб кардем баъри шумо. Комментария кардем ки ака илоҷ боша агар заминмон ака ки мо мақсад ба замин бихарем. Хулоса бардоро дар навори имрӯза замин ҳаст аз душанбе. 1000 рубл баробар ба 122 сомони 26 дирҳам бардоро. меҳмонҳо навъомагиҳо хоҳишманд ҳастам лайк ва обуна шидан фаромӯш накунед. Анам хел наворои хуб ҳоло дар пеш ҳастам бардоро. хулосаи гап, агар бошад хона, мошин, замин, квартира, техникаҳо, метавонед ки дар рақамҳои рӯинавор бада муроҷиат кунед. Имо WhatsApp, Telegram, хулосаи гап ҳамаш ҳастай. Биёин бардорҷоно қиссара кӯтоҳ мекунем. Мақсади олӣ мегзарем ба эълони аввал. Эълони аввал чун бардоро ваъда кардем ки замин ҳаст. Замини фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. Дар ҷангалак иҷара аллакай азёд медонед дӯстон хутон. 3 сотиқ замин дорад. 120 000 сомонӣ гуфта истодан. Боз аз номи канали ман занг занед, шояд ки рӯз арзон. Рақамҳои 028 80 29 29 WhatsApp ва ҳам дастӣ дора акаун метавонед ки шумо муроҷиат кунед. Ҷангалак маршруткаҳои 26 меравад. Аз роҳи Калон максиман 1 километр роҳ аст. Роҳ то ҳамин гузар бардоро асфалтпӯш кардагиай. Аз гӯшаи ҳавлӣ 3 сотиқ дода мешавад, ина фаромӯш накунед. Ҷангалак бардоро як минтақаи сабз бо ҳашамат, ростигап хазонгирандай. дар ҷа ростигап сайргашти истироҳат ва бениҳоят ҳавои тоза дорад. ин коро меарзад. зеб мета бардорҷоно. марҳамат занг бизанед ҳатман аз номи канали ман. ришт кардагиай ҳавлӣ хулоса барои сохтмон тайёр аст. дар масъалаи бардоро ҳуҷҷатҳо тамоман мушкилӣ нестай. аз номи канали ман занг бизанед, бо акамо қаттон насиб бошад суҳбат мекунад. мегзарем ба эълони дуюммон. квартираи фурӯшӣ бинед дӯстон, дар ноҳияи Фирдавсӣ дар Гравзавод аст. дар ошонаи шашм 2 ҳуҷра 48 метри квадратӣ дукомнатага бо чунин ремонти замонавӣ нав. дар ошонаи ҳафтум, дар ошонаи шашум бардор дом бошад 7 ошонага аст бо нархи 510 000 сомонӣ. бардор мо қаттан бо суҳбат мекунам. рақамҳои 075 14 63 дӯстон. WhatsApp дасти ака аст, метавонед шумо муроҷиат кунед. нав сохт, ҳаммомаш ҷудоай, ҳоҷатхонааш ҷудоай. ана ҳамин дом аст бардоро. ремонта бинен. агар маъқултон шавад, боз метавонед ки аз наздик рафта хонара бибинед дӯстон. дар Гравзаводай, дар ноҳияи Фирдавсӣ. техпаспорт ҳаст. боқӣ маълумотҳо хоҳишмандам бардорҷоно метавонед ки аз худяка пурсен. ҳуҷҷатҳош мега пурра ҳастан. яъне эълони сеюм мегзарем. бардоро рӯ афтода нашен. дар пеш боз замин ҳастай, аммо аз Душанбе нестай. квартираи фурӯшӣ дӯстон дар шаҳри Душанбе. дар 33 микрорайон ноҳияи Синода. дар ошонаи ҳаштум. бино бошад бинои ноошонаага аст. 2 ҳуҷра 47 квадрат. бениҳоят ремонти хуб дорад. таъмир кардагӣ ягон нуқс нест. хулосаи гап, ҳамон ҳоҷатхона ҳамаш ҳастай. медрои бардорҷоно фақат зиндагӣ мекунӣ. ҳамон ҳоҷатхона якҷоя аст, ина фаромӯш накунед. ремонт люкс кардагӣ 700 000 нарх кесан айни ҳол. бинои ноошонаага. бинои бардоро кирпич неай. хулосаи гап, дар зимистон гарм мешавад хонаатон, дар тобистон бошад нарм, яъне ки салқин. рақамҳои охираш 0707 метавонед ки шумо занг бизанед. эълони чорум мегзарем бардоро. ака бибинен. беинсофона нест нарх. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Норак аст. анами хонар бардоро ки айни ҳол дар ҳисоби коробка аст. 3 дар хона, дорои 4 сотиқи замин, дар назди автовокзал, дар лаби роҳи Калон аст. нарх бо муомила. касе ки агар харидор бошад, агар
аз норак яъне занг бизана, аз наздик рафта бинен, ҳисоби китоб кунен чанд қадар меарзад, бо муомила хулоса не шумо бисӯзена, не якамон. рақамҳои 208 22 77 88 телефони дастӣ ва 934 19 77 88 ватсап аст. проекти хонаро сигаб дӯшонагай мега. як мошинаша бо хишти пухта сохтем, кухни ҳаммом подвал мешава. сабаби фурӯхтан шароитум мега ростига нарасидистай. агар квартира бошад ивазам мекунем дар душанбе. панҷумин эълон гуфтем ку бардоро замин астай бо як бараки дигараш. участкаи фурӯши бардору дар ноҳияи восеъ дар маҳаллаи Сулҳобод. собиқ диржин агар шина бошед, бародарои восеъ буда, шерои нар, восеъ кулоб, агар ҳами тарафо хулоса ина марҳамат 120 000 4 сотиқ я бараки дига дора. одамони бехона метавонен ки харидорӣ кунен, майда боз давом диҳен зиндагира. рақамҳои +7 977 577 8153 ва 206 94 94 97 инда бошад дастия метавонед ки шумо муроҷиат кунед бардоро. обу свет мактаби садиқ бардоро метпон ё наздик ростига ҷои обод да, ина фаромӯш накунед. ҷои обод як камаз дига боз санг дора плюс ҳамаи. эълони шашм мегзарем бардоро ҷуноб. илоҷ бошам жалка набоша лайкои бисмаззада бистен. боз квартираи фурӯши бардоро дар сомонӣ аст, дар шаҳри душанбе назди донишгоҳи аграрӣ дай. дар назди донишгоҳи аграрӣ дом бошад 17 ошонаага. ана ҳамин квартира бошад дар дуюм ошонаи ниҳол қарор дорад. 638 000 сомонӣ нарх гуфта истодаанд. бениҳоят қимат бардоро фикри ақидатонро хоҳишмандам бинависен ва гапи ганда дар кор нестай. илтимос. сохтмонаш нав аст, ягон нуқс надора. хулоса гап чанд қайки таъриф кунем бардоро меарза, барои ки ремонт аллакай 100% ба анҷом расидааст. ҳамон ҳуҷҷатхонаш як аз 41 метри квадратӣ аст, як ҳуҷра дорад. дар дуюм ошона доми бошад 17 ошонаага аст. боқи маълумот аз худяка пурсан шавед. инам хел боша агар квартиро метавонед ки шумо бардорҷоно пешниҳод кунед, дар навори баъдӣ эълоншон мекунем. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе дар ноҳияи Сино 91 микрорайонда. дар ошонаи дуюм 63 метри квадратӣ ду комната дора бардор. ду ҳуҷра 63 метри квадратӣ. ремонт аллакай 100% ба анҷом расидааст бардор. квадратш ҳам калонтар. дар ҷои обод хулоса дар дуюм ошона. бино бардоро ростига бинои кӯҳна аст. аз биноҳое ки айни ҳол нав шуда истоданд, ин биноҳо хубтар аст. аллакай ира хитон 100% медонед дӯстон. ҳаммом ҷудо, ҳуҷҷатхона ҷудо, ина фаромӯш накунед. техпаспорт ҳастай. боқи маълумот аз худи яка метавонед ки шумо пурсон шавед. рақамҳои 077 88 49 49 ватсап ва ҳамдастӣ дорад. марҳамат занг бизанед. эълони ҳаштум мегзарем бардорҷоно. боз квартираи фурӯшӣ дар доми Мастерок дар Зарнисор дар Зарафшон аст. 55 квадрат 3 ҳуҷра мешавад бардоро. дар 16 ошона айни ҳол қарор дорад. баъд аз гирифтан таъмири хитон ба таби дили худатон бардоро метавонед ки идома диҳед. лифташ кор мекунад. билохира лифт часпондан бардоро. рақамҳои 551 63 67 67 ватсап дастӣ метавонед ки шумо муроҷиат кунед. 30 000 сомонӣ кам 400 000 сомонӣ гуфта истодаанд, яъне ки 370 000 сомонӣ. таъмир бе таъмир ҳолат бошад коробка, ҳаммом ҳоҷатхонааш ҷудо меша бардоро. тафсилот боқи маълумот аз худи яка метавонед ки пурсон шавед. эълони наҳам мегзарем. квартираи фурӯшӣ бардоро дар шаҳри Душанбе дар Ленский район 2 ҳуҷра 47 квадрат дар ошонаи сеюм. ремонт 100% нест бардоро, ина фаромӯш накунед. баъд аз харидан боз таъмири хитон идома метен. рақамҳои 30 55 93 16 ватсап дорад ва ҳам дастӣ дорад. корҳои сантехникӣ ва электрикӣ тайёра мега падабой задагӣ дар ошонаи сеюм. доми хуб аст.
Ленский район ҷои бениҳоят беҳтарин аст бардоро. 355,000 сомонӣ гуфтесан. боз ошонаш яъне ки дар ошонаи баланд нест. сеюм ошонада хулосаи гап дар средни ошона қарор дорад. мегзарем ба эълони даҳуммон. боз квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. Навбаҳор агар дида бошед, Навбаҳор 4 дӯстон, дар Навбаҳор аст ин. 3 ҳуҷра 65 метри квадратӣ, 65 квадрат. Дар якум этаж бардоро. дар якум ошона. ба шумо лифт лозим намешавад бардоро. лесинса яъне ки помлако лозим намешавад. 600,000 сомонӣ нарх гуфта истодан боз муомила. сохтмонаш бад нест, нав сохт. таъмир аллакай ба анҷом расидагие. метавонед ки шумо бардоро даромада зиндагӣ кунед. 3 комнатаага 65 квадрата. рақамҳои 935 бо 35 7700 бардоро WhatsApp ва ҳамдастӣ метавонед ки шумо муроҷиат кунед. илоҷ боша лайкора фаромӯш накунед. ҳамом ҳоҷатхонаш бардоро ҷудо аст. техпаспорт 7 3 ҳуҷраи калон. панҷум барномаро аз ем лайкои бесён фаромӯш накунед. ҳатман подписатсия кунед. шумо ҳеҷ чиз намеро бардоро. инам хел боша агар хонаҳо, мошинҳо, квартираҳо, техникаҳо дар рақамҳои рӯйнор буда муроҷиат кунед. мо ҳамвақт дар хизмати шумоим подписчикои муҳтарам. ба шумо ташаккур ки то ҳамин дам бо ман будед. навора тамошо карден, лайк монден, комментария хуб карден. рости ман миннатдор. то наврҳои оянда худованд ёру мададгортон бошаду паноҳтон ба худо дӯстон. пагоҳ бардоро як ду хонаи дигар реклама мекунам, бибинен бо нархи 110,000 200,000 ам хеле 3 комнатага 2 комнатага. лайкора монен ҳатман пайгирӣ кунем бардоро.